Боби? Ҷони бобош. Ҳами шумо як умр дар ҳами банк кор карден, а? А, кор. Нағз мебинен. Банк. Ҳами риш монде, нағз мебинену, неки бо ҳолиам ҳами то пенсия буромдан меги кор кунум, а? И албатта, банк ҷӯй ҳасте ки кор накунӣ. Кор кардан дар кора, бачам. Нигоҳ куда, боби. Лабай. Ҳами шумо банк кор мекунен, а? А. Ин ҳами мардум ду пул метиҳен, а? Вай, мардуми муҳтоҷу вай, мо албатта мо пул метиҳем. Бо ҳам пул мегирем. Мо пул мегирем. Чӣ фоида буда ба ками? Ҳам пул метиҳем, бо мегирем. Бачи, мемиртар чӣ бифаҳмонум? Бифаҳмон, бифаҳмон. Ин ҳамин шумо мардум ду пул метиҳем, бо пул мегирем. Мо мегирем. Ана мо ду чӣ фоида ё ки мардум ду чӣ фоида? Хаем, шумо ду чӣ фоида охи? Ин худи чӣ фоида охо? Хай, ина майлаш. Мо да ҳа мо пул метиҳем, қарз метиҳем. Ҳа. Бо ҳамонро оста оста мегирем. Ҳа. Иро, бача, мутра. Метиҳену оста оста мегирем. Чӣ фоида будай? Ма ин саволи ту амалӣ ҷавоб метум. Амалӣ? Ҳа. Чӣ хеле амалӣ? Ту и хел намефаҳмӣ ира. Ту и хел намефаҳмӣ. Хез, хел иҷбрем да. Киҷо мерем? Пеши яхдон. Пеши яхдон мерем. Пеш халадени? Ҳа, ҳали мутр мефаҳмонум, бача. Биё. Ҳа, иҷри бист. Ина. Нигоҳ кун. Ин ҳами яхдона, я? Халадени охи, о, фаҳмидем, халадени. Ина ҳуй мекунем, а? Ин ҳами банк. Во. Мана рушду гӯшт. Нигоҳ кун. Ма ина гӯшта, ман гӯшта гирифтам, ҳа? О. Дар дастам гирифтам. Хоб. Ина гашта дар ҷош мемонам. Туму ягон чиз фаҳмидӣ? Ҳа? Ягон чӣ нафаҳмидум? Во, ҳеҷ нафаҳмидӣ? Не охи, ҳами гӯшта гирифтӣ, бо ҷош мондӣ, тамом. Мохи? Охай, баъд чӣ охи? О, ина дастам рӯғанӣ шид ку. Хиёле карда ки намедонам, не ки медонум. Биё, биё, компютер. Пулоро гирифтӣ, ҳа, мусафед? Гирифтум. На. Эй, эй, бидро ту, хона, бидро ту. О, ҳоли бесто, хеле мо вайда гап дорум охи. Ҳоли медроя. Ҳоли бе гап дорум ша. Ҳо. Хай, биё ина. Иса, биро, маро гӯш кун. Мерем хони холат. Ҳа. Вай раҳи дурай, бачам. Ин 3 сол шуд ки рафтагӣ нестем. Мо Ҳо. гуфти бобид мерем ҳардумо. Хони хола? Ҳо. Я 3 рӯз местем, ба миёем. Чӣ мерен охи? Чӣ мерен? Меҳмонӣ мерем. 3 рӯз? Оха, мусфед, ин айҷи ҳоли агар ҳоли раки кинем ку, мо худ яиси шав мерасем. Ҳа, ҳа. Агар хай як рӯз қитшон бишнем, як газнем, ба рӯз дига бо айсай рай кинем биёем ки бо худ шавду мерасем дар иҷа. Хай, ҳами холама занг зидаи, худаш биёя. Ин не, як мо хумон бре мегем. Вай, чӣ хурсандие дора иштирок кардан дар корай. Ҳо, ҳо, ҳо. Туй дора? Ҳа. Ҳо, ҳо, ҳо. Анака, маро гӯш куту план. То омадани мора дарвозаро ҳеҷ кас ҳуй наку. Фаҳмидӣ? Фаҳмидум. Бо нос накашӣ. Фаҳмидӣ? Фаҳмидум. Сигарет накашӣ. Бо ҳам духтари ҳамсояро гирифта хона наёрӣ. Фаҳмидӣ гапмона? Кудом ҳамсоя? Ӯ ама ҳамсояи поёнангира. Агар яке худаш файро кунам, бурам? Худшам ки файро кард, нара. На худат биёрша, на ту хони виё бара. Фаҳмидӣ гапма? Фаҳмидӣ, а? Фаҳмидум. То омадани моро ай дарвоза берун наро. Фаҳмидӣ? Фаҳмидум. Ҳо, мо медонем ки ту хеле бача нестӣ, а? Ҳамин медона худаш ки ман ҳамин корҳоро намекунам. Ин ҳами шумо бирен ку, 3 рӯз местен, 3 рӯзам бестен ку, ма хонда нос намекашам, сигарет намекашам, ана ягон нӯшокиҳои бемаънӣ намехӯрам. Ин ҳами духтари ҳамсоярам ку, биё ҳам намегум, намекунам ягон чия. Нағз. Нағз, бача. Кошке ки ту хонаи холат мерафтию ма ба ҷои ту дар ҳамин хона Қаровул месодум. Эй! Ай!